хабаргузори Спутник аз қабли расонаҳои амрикоӣ менависад, ки додгоҳи шаҳри оммаҳаи айолати Небраскаи Амрико Фарангис Ғафур ва ҷавонзани 24-сола аз Тоҷикистонро барои сохтакорӣ бо истифодаи шавҳари тақаллубӣ гунаҳгор донистааст ва ба 5 соли шартӣ маҳкум кардааст. Гуфта мешавад, Ғафурова ва Файсал Гарба Аденкунҷои 29 сола аз ҷумҳурии Бенин, як кишвари африқоӣ, дар тақаллубкорӣ гунаҳгор дониста шуданд. Файсал Гарба ба 6 моҳи зиндон ва 1 соли озодӣ таҳти назорат ва Ғафурова шартан ба 5 сол маҳкум гардидааст. Ба иттилои мақомоти Амрико, Ғафурова бо Гарба соли 2013 замоне ки донишҷӯи Метрополитен Community College будааст вохӯрдааст. Манбаъ афзуд, ки Ғафурова он замон бо раводити донишҷӯён дар Амрико қарор дошт ва Гарба ба ӯ пешниҳод кардааст, ки баъди анҷоми муҳлати раводит барояш ягон шавҳари шаҳрванди Амрикоро пайдо кунад. Ба иттилои додгоҳ, Гарба бо ин мақсад Ҷеремияҳ Логан, шаҳрванди Амрикоро ҷалб карда, моҳи январи соли 2015 хонадоршавии тақаллубии Логан ва Фарангис сурат гирифтааст. Дар пайи хонадоршавӣ навхонадорон асноди муҳоҷиратӣ пур карданд, аммо Департаменти амнияти дохилӣ ин қазияро таҳқиқ карда тақаллуби онҳоро фош намудааст. Логани амрикоӣ барои ширкаташ дар ин сохтакорӣ $5000 талаб намудааст, аммо дар ниҳоят танҳо $2800 гирифтааст. Бар асоси гузориши расонаҳои амрикоӣ, Логанро низ барои иштирокаш дар ин тақаллубкорӣ ҳукми додгоҳ интизор аст.